давлатбек хайрзода муовини собиқи раиси оҷонсии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи тоҷикистон дар фурудгоҳи шаҳри хуҷанд ҳангоми парвоз ба русия боздошт шудааст. дар 2 ҳафтаи ахир тақрибан 10 мансабдори собиқ ва феълии оҷонсии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия аз ҷониби мақомоти амниятӣ боздошт шудаанд. манобеи радиои озодӣ рӯзи 25 апрел гуфтанд ки боздошти хайрзода 4 рӯз пеш аз сӯи мақомоти амниятӣ сурат гирифта, рӯзи гузашта додситонии кул алайҳи ӯ ва 2 ҳамкори собиқаш бар асоси моддаи 247 кодекси ҷиноӣ яъне қаллобӣ айб эълон кардааст. дар оҷонсии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия рӯзи 25 апрел аз боздошти давлатбек хайрзода изҳори беиттилоӣ карда, вале гуфтанд ки ӯ 1 моҳ пеш ба нафақа баромада буд. манобеъ мегӯянд дар 2 ҳафтаи ахир тақрибан 10 мансабдори собиқ ба феълии оҷонсии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия боздошт шуда, вале то кунун расман алайҳи 3 нафари онҳо айб эълон гардидааст. 2 ҳафта қабл Фирӯз Холмуродзода муфаттиши калони оҷонсии зидди фасод ҳам боздошт ва алайҳи ӯ тибқи 2 моддаи кодекси ҷиноии тоҷикистон қаллобӣ ва сӯи истифода аз мақом парванда боз шудааст. масъулони оҷонсии зидди фасод рӯзи 24 апрел боздошти Фирӯз Холмуродзодаро тасдиқ карда ва гуфтанд ки ба хотири халал ворид накардан ба раванди тафтишот аз ироаи ҷузъиёти бештар худдорӣ мекунанд. масъулони оҷонсии зидди фасод ба хотири халал ворид накардан ба раванди тафтишоти ин парванда аз ироаи ҷузъиёти бештар худдорӣ карданд, аммо гуфтанд ки аз эҳтимол дур нест ба 2 иттиҳоми эълон шуда боз айбҳои дигар низ илова шавад. ба гуфтаи манбаи радиои озодӣ, Фирӯз Холмуродзода танҳо барои тафтишоти ғалат бурданаш дар робита ба қазияи як сокини кишвар боздошт шудааст. Фирӯз Холмуродзода сардори гурӯҳи тафтишотии қазияҳои соҳибкори зиндонӣ Зайд Саидов буд ва аз аввал то лаҳзаи боздошташ ин вазифаро иҷро мекард. ин бори аввал нест алайҳи кормандони оҷонсии зидди фасод ки масъули мубориза бо ин падида дар ҷомеаи Тоҷикистон ҳастанд парванда боз мешавад. қаблан як масъули вазорати умури дохилии Тоҷикистон гуфта буд кормандони оҷонсии зидди фасоди кишвар дар бархи ҳолатҳо худ даст ба фасод мезананд ва шояд танҳо 5% онҳо вазифаҳои худро содиқона анҷом диҳанд.